Club TV. Мара гуфтан 100 бор ки додар ошиқ наша, дардаш вазини бадай мешинида кайфи наша. Як ман фикр кардам адаш шанс дод и ҳаёт, ман хирсам будам гуфтам ҳама кора мекунам барот. Як намефаҳмида даи дино ишқ ошиқа, як намесанҷида як бор ки да ки лоиқай. Шарт будай чуқтан касе дақиқада ҳеҷ бовар, шарт будай ду барам ай ту ай модар. Агар намехӯрди каша мехӯрди шири одам, намехандиди ба ҳолама барот чӣ кардам. Бинавадам мебудай ки барот додам дилма, бинавад рӯзи ту якам ки тура дидама. Ҳоросай мая сазада мая ошиқи девона, лек чо кунам наметонам партофтаи фелма. Як даст як дил як қалб я ошиқай, ҳолидам сари вақтай баргард бе ошибка. ду чашмои осмониш бурдай маро осмон, гапош да гӯшом мета садо салом. Сози ҷони дили озодоша ҳавас, ҳози қилф да қафас, дунёш тори кай қиндаш гирифтан як нафас. ки ҷо даҳан ӯ гапо, ки ҷо шидан ӯ ҳарфо, ки ман ӯ ту намегардем як қадам ба қафо. И гапо гапои очат буд ё гапои дугонат, ошиқ гапи дилиша бояд гӯш кунам накуна хиёнат. нисбати ишқе ки росай надора шайтонӣ, гӯш дорӣ ҳозиреба медонам табассум дорӣ. накун гиря гуфтум ку зеби ту фақат хандай, и бачаи ошиқам ошиқи чашмояму банда. асаи занҷи задай ба ӯ тир ба ӯ қошои сиёҳут, ту тамао мешидум ҳар вақте мекардам нигоҳут. битемада як шанс, битемада ай сар даст, ваъдат метун қатид мемонам то охирон нафас.